салом алейкум дӯстони азиз, духтур Муарразиф ҳастам. Дар ду се навори гузашта мо дар бораи тез тамом кардану пурра сахт нашудани узви мардонагӣ суҳбат карда будем, вале ба ҳар ҳол боз бисёр саволҳое дар ин мавзӯъ навистанд ки мо дар бораи он гап назада будем. Барои ҳамин имрӯз аз ҳамаи ҳамон саволҳо, шояд 50-60 савол бошад, мо ҳафтои онро, 7 саволи аҷоиби онро интихоб карда ба онҳо ҷавоб мегардонем. пеш аз сар кардани мавзӯъ мехоҳам ба саҳми шумо расонам ки агар шумо ё ягон наздики шумо ба бемории қанд ё ба забони русӣ сахарный диабет ё бемории зоб ки ба тоҷикӣ онро ҷоғар мегӯянд ё ба фарбеҳии зиёд гирифтор бошанд, ҳамагӣ 2 рӯз вақт доред ки ба назди духтури эндокринолог ки аз Русия ба Душанбе омадагӣ ҳастанд, омада маслиҳат гиред. Шаҳноза Тилиявова, духтури эндокринолог, ҳамагӣ 2 рӯзи дигар дар шаҳри Душанбе мемонанд. Рӯзҳои Душанбе ва сешанбе, яъне 13 ва 14 декабр беморонро қабул мекунанду баъд ба Русия бармегарданд. Имкониятро аз даст надиҳед. Барои назди духтури эндокринолог омадан дар шаҳри Душанбе ҳатман бояд аввал занг занед, баъд биёед. Барои назди ман ё духтури занона ё духтури равонпизишк омадан низ ҳатман аввал занг занед. Хоҳиш мекунам ки занг нозада наоед, чунки шахсан худи ман вақтои охир бисёртар дар ҷарроҳӣ мешавам. Хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро ва ба саволҳои шумо ҷавоб гардонданро. Хуб, шурӯъ мекунем аз саволи якум. Доктор, дар навори гузашта шумо вакуумная помпаро тавсия додед барои тавбати пурра сахт нашудани узви мардума. Имконияти дар шаҳри Душанбе ёфтани он ҳаст ё не? Хуб, ин бародар ин асбобро дар назар дорад ва бояд гуфт ки агар ба шумо духтур тавсия дода бошад инро ва агар шумо онро дуруст истифода баред, ба шумо метавонад ки албатта ки кӯмак кунад. Ва бояд гуфт ки мутаассифона дар шаҳри Душанбе ёфтани он мушкил аст ва бисёр беморон онро аз Русия ба қавле фармоиш медиҳанд. Баъзе клиникаҳо дар шаҳри Душанбе албатта онро электрический варианташро яъне доранд ва аслан дар он клиникаҳо бемор 10 рӯз рафта дар клиника мегиранд ҳамин асбобро. Вале агар имконияти шумо бошад, ба шумо маслиҳат медиҳам ки онро агар духтур барои шумо фармоиш дода бошад, аз Россия яъне фармоиш диҳед. ҳоҷат ба клиника рафтани шумо намешавад. Инчунин ин асбобро бисёртар бо ҳамроҳии баъзе дороҳо истифода мекунанд ва бояд гуфт ки 10 рӯз не, албатта метавонад муддати тӯлонитар онро ба шумо духтур маслиҳат диҳад. инро албатта ки духтури шумо бояд ба шумо маслиҳат диҳад. Саволи дуюм. Доктор, ба ман як дорухфурӯш дар аптека доруи Viagra-ро ки одамон возбудитил мегӯянд тавсия дод. Як моҳи аввал каме кӯмак мекард, ҳоло бошад 3-4 моҳ шуд, дигар таъсир намекунад. Сабаб дар чӣ бошад? Хуб, аввал ин ки шумо набояд аз дорухфурӯшҳо тавсия гиред, чунки функсияи онҳо, яъне ҳамон дорухфурӯшҳо, фурӯхтани дору ва маълумот додан дар бораи дору аст ба мизоҷон. Барои он ки мо духтурон барои шумо ягон доруро тавсия диҳем, 8-9 сол ба камиаш мехонему, таҷриба мегирем. Дуюм ин ки барои он ки ба шумо ягон доруро мо тавсия диҳем, аввал шуморо ташхиси пурра мегузаронем ва баъдан дору менависем. хуб, дар ин ҷо метавонанд маслиҳати якчанд духтур лозим шавад. Духтури оилавӣ, уролог, андролог, эндокринолог, равонпизишк, духтури асаб ва ғайраҳо. Худсарона гирифтан ба маънои он аст ки шумо ҳамон доруро худатон мегиред ё ягон ҳамсоятон мегӯянд ё ин ки ягон аптекачӣ, яъне ки ҳамон дорухфурӯш, ин албатта ки худсарона мешавад. Хуб, шахсан худи ман ҳар рӯз бо ҳамон дорухфурӯшҳо мутаассифона баҳс дорем, чунки ҳар боре ки ба бемор ягон доруро нависем, дар 90% ҳолатҳо дорухфурӯшҳо доруҳои нависаи моро ба бемор намедиҳанд, мутаассифона. Рости баъзе онҳо чунин тағйиротҳое дар рецепти мо дохил мекунад ки хонда ҳайрон мешавӣ ва мутаассифона ин корро ман дар ҳамин ҷо аҳамият додам. хуб, бечора бемор аз куҷо мефаҳмад он кас на духтур аст, на дорухфурӯш? ҳамин баҳсҳое ки ман бо чандин дорухфурӯшҳо кардагӣ ҳастам дар телефони мобили ман ҳаст, лекин ростӣ хуб намешавад агар мо онро дар ягон шабака гузорем. Ягон вақт ягон нафарро мо пас заданӣ нестем. Албатта ҳамаи дорухфурӯшҳо ин хел нестанд, бо бисёри онҳо мо дӯст ҳастем. Баъзеҳо занг зада аз мо маслиҳат мепурсанд ки доктор, ҳамин доруи шуморо мо надорем, мешавад бо фалон дору иваз кунем, иҷозат мепурсанд. вале баъзеҳо мутаассифона худсарона иваз мекунанд, ҳоло он ки ивазкунии доруҳо дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки ба бемор зарари калон расонад ва ҳатто ба марг оварда расонад. ин ҳолатҳо албатта ки буданд. ба саволи шумо дӯсти азиз чунин ҷавоб медиҳам ки шумо аввал сабаби бемориро муайян накарда дору хӯрдед ва барои ҳамин ба шумо кӯмак накард. шояд ҳамин доруе ки ба шумо дорухфурӯш маслиҳат дода бошад, шояд ба шумо лозим ҳам набошад. доруҳое ки дар байни мардум бо номи возбудителҳо машҳур ҳастанд, инро албатта ки аввал бояд духтур нависад. аз пеши худ хӯрдан албатта ки барои шумо тавсия намедиҳам. хуб, мегзарем ба саволи сеюм. Доктор, барои чӣ желание, яъне хоҳиши алоқаи ҷинсӣ кардан бо оилаи худам нест шудааст?
як маротиба мекунем, тест тамом мекунам ва дигар ба қавли иштиҳо нест. Сабаб дар чӣ бошад? хуб ман аллакай фаҳмода будам ки сабабҳои пасшавии хоҳиш метавонад аз рӯи проблемаҳои системаи асаб ба мисли хасташавии асаб, стресс, депрессия, хӯрдани баъзе доруҳое ки гормони тестостерони мардро кам мекунад, ҷангу ҷанҷол дар оила, нофаҳмиҳо байни зану шавҳар, бемориҳои шамолзании узвҳои таносул ё дигар бемориҳое ки миқдори тестостерони хунро кам мекунад. баъзе вақт ин метавонад муваққатан бошад, яъне временно бошад ки пас аз чанд вақт, яъне чанд рӯз метавонад ки барқарор шавад. хуб мегзарем ба саволи чорум. доктор, ман 10 рӯз пас тӯй дорам, вале барои бо оилаи худ алоқаи ҷинсӣ кардан як тарс дар дилам аст ки шояд аз уҳдаи кор набароям. чӣ кор бояд кунам? хуб ин ҳолатро дар тип синдром тревожного ожидания сексуальной неудачи мегӯянд. шахс фикр мекунад ки вақти алоқаи ҷинсӣ кардан шояд мардонагии ӯ кор накунад ва ба қавле шарманда шавад. ин ҳолатро духтури равонпизишк табобат мекунад. дар клиникае ки мо дар шаҳри душанбе фаъолият мекунем, ба ин кор доктор алиҷон ҷобиров машғул ҳастанд ва ҳар рӯз чандин нафар ба он кас муроҷиат мекунанд бо ҳамин проблемаҳо. ба ҳамин нафар муроҷиат кунед ва аз пеш омада бо духтур ҳамсӯҳбат шавед. нагуфта намонад ки доктор алиҷон ҷобиров дар чандин давлатҳо фаъолият кардагӣ ҳастанд ва таҷриба омӯхтагӣ ҳастанд ва шабакаи ютубии доктор ва инстаграми доктор низ ҳаст. метавонед дар омада обуна шавед ва ман онро дар рӯи экран мегузорам. хуб ҳатман дар омада наворҳои докторро тамошо кунед ва фикр мекунам бениҳоят наворҳои хуб ҳастанд. хуб мегузарем ба саволи панҷум. доктор, асалро ба мардонагӣ молидан мардонагиро калон мекунад ё алоқаи ҷинсиро хуб мекунад? ин дуруст аст? хуб рости ман ҳайрон мешавам ки ин чизҳоро шумо аз куҷо мефаҳмед. ин бениҳоят аҷоиб аст. асал барои хӯрдан аст, на барои молидан. мисли эпимедионаи паста ки баъзе бародарон ба ҷои оне ки онро истеъмол кунанд ба мардонагии худ мешаканд ва алоқаи ҷинсӣ мекунанд. дирӯз як нафар ба ман нависта буд ва чандин нафарам нависта буданд пеш ки доктор, мо эпимедионаи пастаро мемолем ва пас аз 5 дақиқа алоқаи ҷинсӣ мекунем, вале ҳама ҷо часпак мешавад ва имконият намешавад. ин бояд ҳамин хел бошад. хуб шояд шахсоне ки донанд ки ин чӣ аст, эпимедионаи паста, барои онҳо ин хандаовар бошад, вале баъзеҳо ҳамин корро низ мекунанд, яъне мемоланд. саволи шашум. доктор, барои простатиту мардонагиро хуб кардан доруи Men's Defense-ро бисёр реклама мекунанд. ҳаминро барои табобати простатити хӯрем кӯмак мекунад? хуб, Men's Defense, дӯстони азиз, ин як биадабавка аст, ин дору нест. инро ҳамчун табобати иловагӣ баъзе духтурон албатта ки менависанд, на ҳамчун доруи асосӣ. ин чиз ба бисёри шумо албатта ки лозим ҳам нестанд. пулатонро беҳуда гӯем ки сарф ҳам накунед. ҳамон витаминҳое ки дар таркиби он аст пур аст дар дигар меваҷоту сабзавот. беҳтараш аз онҳо истифода кунед. хуб, саволи ҳафтум. доктор, ман 8 сол мешавад ки аз аввали тӯй тест тамом мекунам, яъне ҳамагӣ 1 дақиқа мекашад. имконияти дароз кардани вақти алоқаи ҷинсӣ дар ҳолати ман вуҷуд дорад ё не? бале, албатта ки вуҷуд дорад, дӯстони азиз. новобаста аз оне ки шумо чанд сол аст ки аз он азият мекашед ё чӣ доруҳо истифода кардагӣ ҳастед, имконият ҳаст дар 95% ҳолатҳо ба шумо кӯмак карда мешавад. барои ҳамин роҳ рафтода нашаведу ба духтур муроҷиат кунед. хуб, дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. ҳатман ин наворро ба ёру дӯстони худ равон кунед. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.